ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен тинҷен. Ирӯз 22 августи соли 2023 дар навори ирӯза бардор дорем якчанд намуди Opel Vaz Priora, Daewoo Nexi, Sechka, ами Opel десен 12000 сомонаи дар ҳамин навора тамошо кунед ва дигар мошино баҳри шумоай тамошо кунед, маъқул кишед, занг занед ба соҳибош рафта харидорӣ кунед. аз ҳамаи шумо хушбачаҳои азиз як дона лайки бепула монед, дар комментария ба пеш далел нависен. аз ҳаматон розием. ами каналда подписатсия кунед, подписатсия навораи байдинро бохабар мешавем. бачаҳои азиз, хона ва замина, квартираву мошина, аппарати технико дошта бошед, дар WhatsApp равонаш кунед, дар ду канал рекламаш мекунед, фурӯхта метавонед. бачаҳои азиз, дар комментар нависен ба шумо аз кадом марка ҳамин мошина лозимай, мо ҳамонро ба навор мегирем, дар видеои байдина баҳри шумо пешниҳод мекунем, кори шуморо осон мекунем. фақат лайкора монед, чанд қадр метавонед комментар кунед. бачаҳои азиз, ба ҳамаи шумо тамошои беҳорағат эълон аз сар мекунем. бачаҳои азиз, нагдаронен мошинои арзони қимат либоиш ҳастанд. ҳама каса тамошо кунед. мегзарем ба якум эълони ирӯза. дӯстони азиз, Opel Astra F дар шаҳри Леваканд солҳои 1994 равон карданд бо нархи 25000 сомонӣ. ҳамин бародар мода хоҳиш карданд ки мошина бояд срочно фурӯшем, 25000 бо муомила дорад. объем мотораш 1.6 литр, сӯзишвориш гази бензинай 4 табалони 80%. бачаҳои азиз, коробка механика, документаш то моҳи январа ҳастай. оинаҳои қафош мега сиёҳ кардагай, муҳлати документи ҳами сиёҳ 11 моҳ срок дар олӣ. 10 литр газ дар 100 километр мехӯра. акаи Шамсулло соҳиби ҳамин Opel Astra маромад занг занен, аз номи канали мо иншоалло бо ягон сум скидка мекунад. срочно мошина бояд фурӯшем, занг занен, мошини ҳолаташ хубе. бачаҳои азиз, дуюм мошини фурӯши Opel Vectra B дар ноҳияи Вахш, солаш 1997, 35000 сомон мега бо муомила дора. рақамҳои Россияи маромад занг занен, боз худтон нашоти нах навош гап занен. бачаҳои азиз, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига мондагия. бачаҳои азиз, даро электропакет, механика, коробкаш, балонош пачкай, ҳама тарафа қонун қоида. 35000 сомонӣ бо муомила дорад. савдо дар назди мошин. илтимос, касоне ки мехарен мега ҳамун нафаро занг занам, бо иншоалло ягон сум муомила мекунем. хадам дар Москваем, усто қадибра бовар накунед бигӣ. акаҷонои азиз, ба маълумоти ҳамашон мерасонем ки ҳамин бародармон дар вилояти Суғд дар райони Масчоҳ қарор дорад. мо дар муроҷиат кардам ки мошин мехарем, автоматика боша, мисол камтар маззашон нестай. касоне ки либои мошин дорен надорен, то 25-30 ҳазора дошта бошен, агар ҳамин рақамода занг занем, мошина мехӯра. бачаҳои азиз, фақат касоне ки мошинои автоматика дорен, ҳамун нафаро занг зана маромат кунем барои шумо. бачаҳои азиз, касоне ки фурӯшанда ҳастен, мошинои автоматика дорен, занг занен, мошинотон фурӯшен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. бачаҳои азиз, Mercedes Benz Sechka дар шаҳри Сарбанд қарор дорад бо нархи 37500 сомонӣ, солаш 1994, дута рақам дора. маромад мондем, занг занед, худтон нашоти нарх навош бо гап занед. маълумоти муфассала аз соҳибаш бигирем. бачаҳои азиз, мошин дар шаҳри Сарбанд мега қарор дорад. Mercedes Sechka 94 сол, бензин газа, евро 4 газаш, мотораш 1.8, коробкаш механика. касоне ки маромад мехарен, дар ҳамин рақамҳо занг занен, худтон муомила кунен. чашкаош варид надора мега, техосмотораш тамом шудагиай, тонировка 3 моҳи дигай, балонош 60%, хай нархаш 37500. алиш мешава бо ягон астраҷӣ боша мега, мо алишам мекунем. мошин бе камбуди гаштисай, вариантҳои алишӣ дора бо караван, астраҷӣ караван. хай бачаҳои азиз, касоне ки хоҳиши харидории Мерседес дорен, маромад, касоне ки ягон Opel астраҷӣ караван дорен, занг занед, дар рақамҳо рафта мошина алиш кунем. ҳолати мошин хубай, тенҷ бадай лайкора монед, даш тамошо кунем. бачаҳои азиз, эълони навбатӣ мотосикли фурӯшӣ дар ноҳияи Қубодиён бачаҳо равон карданд бо нархи 13000 сомонӣ. и акада срочно сум дар корай, як моҳ пеш ҳамин мотосикла харидагай, тамоми документош қатъи қонун қоидай, як моҳ пеш харидадам, бо мефурӯшем мега Россия раҳакем. мотосикл дар ҳолати хуб қарор дорад. 200 куб, балонош 85% ҳаст, дигар ҷош ҳама ҷош навай, ягон кам надора, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай.
растамошкаи гумрукӣ дора мега дар қубодиён дар деҳаи қамарав нархаш 13000 сомонӣ савдо мешавад. мақсад ки бо ягон зум ҳам арзон ҳам мешавад. номерои телефонаш дар ҳаминҷа мондагием, худтон занг занед. солаш 2023. расходаш дар 100 километр 3 литр расход дора. ҳолаташ навай, просто сунда кора мефурша мега. маромат ки занг занед бачада. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ қарор дорад. нархаш 240000 сомонӣ. хонаи заминӣ 6 сотиқ заминай 4 дар хонаи фасони хушук кардаган ки замонавиян 240000 сомонӣ. хонаи заминӣ ҳамин рақамҳои соҳиби ҳамин хона 918 4008 Тоҷикистон +925 1305 554 рақамҳои Россияи WhatsApp. марама занг занед. агар аз номи Сомонаи Далеров сар муроҷиат кунед шумо скидкаи гизела дорад. хона дар ноҳияи восеъ деҳаи Чорбоғдагӣ бо тамоми шароитҳои замонавии дӯстон азиз. дохили хона баняк кухни ҳоҷатхона дорои кондитсионери холодильник, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ, дарахтҳои мевадиҳанда ва ғайраҳо гуфтагай агарот дорад. 4 дар хона свет об без камбудия, беморхона, мағоза ва дигаро дар наздикии хона аст. гирди ҳавлира фасон кардан маҳкам кардаган, пеши хонара решеткачаи хиштвак гирифтаган зебои фасона. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. бардораи хона ҳар ҳастен марамат аз номи Сомонаи Далеров сар муроҷиат кунед. мо худмон гуфтагем ки шумо скидкачаи фасонам дора. боз муомила мекунем ба номи ҳамон одамое ки мехарен хонара гузамна метим. аз номи Сомонаи Далеров сар муроҷиат кунед. хонаи фасона люкс кардагай ҳама тарафаи медорои фақат дар дохили хона зиндагӣ мекунед. шароитҳои беҳтарини марамат барои шумо дӯстони азиз. мегзарем ба панҷум эълони ирӯза. бародарое ки дар комментария хоҳиш карден Opel Astra F, Astra G, хулоса Opel-ро зиёдтар ба навор гирен. дар ҳамин навор 6-7 дона Opel-ро навор кардем. тамошо кунен. Opel Astra F солҳои 94 равон кард. дар фархор 33000 мега бо муомила дора. сишвариш бензин газ дар кузови хэтчбек. бачаҳо нигоҳ кунед ҳолатша чӣ хелай. просто тенҷи бадай акада сундако мефурша. объем моториш 1.6 литр, пробегаш 233000, коробка механика. муомила дора савдо дар назди мошин. маромат кунед бачаҳо, касоне ки Astra F хостен занг занед аз номи канали Далеров офисиал ягон сум скидка мекунам бачаҳо азиз. бародари азиз, касоне ки моро эҳтиром мекунед дар ҳамон комментария силкаи канали нав мондагем. аз ҳама шумо хоҳиш ҳамин каналро подписатсия кунед, беҳтарин кор мешавад. мошини дигари бачаҳои азиз, Opel Astra F дигари равон кардан солҳои 1998 дар хуҷанд бо нархи 44000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ дар кузови хэтчбек. хайр светшам нигоҳ кунед чӣ хелай. светиш просто тенҷи бадай, краскаш краска раднои хучай, ягон грамм троштагӣ, хроштагӣ, варид кардагию пусидагӣ надора бачаҳои азиз. коробка механика, мошинча як даст гаштагиай кам расход дора, аммо расходшам боша бензин газ мехӯрад бачаҳои азиз. маромат кунед, хатон занг занед. мошинча дорои кондитсионер, ҳолати хуб, документош нав, аккумулятораш нав, моторош просто тенҷи бадай, номерош падарка каси мехара. касоне ки мехарем беҳуда занг назанем. мошини навбатӣ Opel Astra F бо ятага равон кардан солҳои 1996 дар ваҳдат бо нархи 35900 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ. рақамош 31 38 85 88. занг занед, боз нашоти нарх навош хатон гавзанон кунед. арзон ки кадан рафта бихарем бачаҳои азиз. пробегаш 12000, коробка передачи боша механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нормални нав, запаскам дора. ҳозирашда расход надора мошин, ҳамаи расходаша кагем. эълони дигари ҳамин мошине ки дидастен 12000 дар аблошкаи видео диден. бачаҳои азиз, мо дар аблошка кадом расм мемонем, мо дурӯғ намегем. ҳамунай бачаҳои азиз, вақте ки дар аблошка диден мошин 5000, ҳамонро мемонем. бародари азиз, дар кони бодом қарор дорад бо нархи 12000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ дар кузови универсални. объем мотор 1.8 литр, коробка боша механика, техосмотр надора. маромат, касоне ки харидории Opel Vectra адорен бо нархи 12000 занг занем, бо ягон сум арзон ҳам мекуна. мошин дар кони бодом ай солаш 91, рақамош 988 86 26 2. маромат, занг занем, боз муомила кунем. бародари азиз, лайкҳоро намонда бошед, монен
بهترین کار میشه درش تماشا کنید. واز پریورا میسی هر وقتا در کامنتر هر دو بچه خوش میکنم. ما هم در هر یک نوار میمونیم برای شما. در شهر نو با نرخ 35000 سومانی روان کردن سوژورج بنزین گاز در کوزیف خچیبک حالاتش خوبه. کراسکاش پروست تنج بده بچه عزیز. 4 تا بالونی 70-80 فویزه коробка механика пробегаш 1000 у қамоши мега гаштагӣ нестай. мошин нав ягон проблема надора. алиша меша ба ягон Opel Caravan. Caravano просто хадавоян бисёр меписанд бачаи азиз. бисёр равон мекунанд. шумо дар комментария бисёр хоҳиш мекунем барои шумо мемонем. касоне ки ваз приёра харидан ҳастед соли 2011 маромат кунед дар шаҳри навай ҳамин рақамда занг занед рафта мошина харидор кунед бачаи азиз. дар комментар нависед кадом навъи мошинро зиёдтар монем ҳамнро мо ба навор мегем барои шумо. мошини навбатӣ Daewoo Nexi солҳои 1994 дар истаравашан бо нархи 24000 сомонӣ равон кардан. мошина камтар аз худ кайгам просто тенҷ бада барои мо камтар қиматтар гузаштам 24000. акай хушбахт соҳиби ҳами Nexi маромат кунед занг занед ва ҳам рақамро якамда хитон бо нашоти нархнавош гап занед аз моя реклама баҳри шумо бачаи азиз. дар кузови седан сӯриш бензин газ акай хушбахт соҳибаш. краска радои хича бачаи азиз. авио мотори 1.6 литр коробка боша механика. мошин дар ҳолати хубае. бояд мега мошина срочно буфуршем. бардор азиз ҳамин навора поделиться кунем бачаҳо баъзи мошинашон фурӯша беҳтарин кор меша бачаи азиз. мошини навбатӣ Toyota Cresta равон кардан солҳои 1998 дар душанбе бо нархи 18000 сомонӣ бачаи азиз. сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан светиш сафеди хушрӯай. краска хитшай моториш д коробкаш автоматика. короче мошинча технически мега созай мегири фақат ҳай мекин мегарди. пака ҳозирашда ягон дард надора. хадавой дора. вазъияти хадавоиш безеб нестай. 100%. хоб ҷамон астеган ки илтимос беҳуда занг назанед. маромат кунед касоне ки хоҳиши харидории Toyota дорен дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда занг занед хитон бо оиди нархи навоша оиди маълумоти муфассалаш хитон гап занед бачаи азиз. боқӣ дар амони худо бошен. то видеои баъдина лайкҳоро намонда бошен монен видеои баъдинаро тамошо кунед.